Салом дӯстони азиз, имрӯз 28 августи 2022 нархи гӯштҳоро мефаҳмем. Чанд пол шуда истодааст ва инчунин дӯстони азиз як каме рекламаро тамошо кунед ва баъд нархи гӯштро мефаҳмем. Ба ҳамаи шумоён раҳмат. шумо дар хориҷа зиндагӣ мекунед? Агар тӯю маърака доред, барои сабти баландсифат ва нархҳои дастрас ба наворбардорони ватанӣ муроҷиат кунед. наворбардори касбӣ Санҷар Медиа имрӯз имконият дорад ки дар шаҳрҳои Санкт-Петербург ва Москваи Федератсияи Русия тӯю маъракаи шуморо дар сатҳи аврупоӣ бо маблағгузории тоҷикона сабт кунад. фаромӯш накунед, барои оне ки рӯзҳои хурсандӣ дар хотираҳо нақш банданд, онҳо бояд хело хуб наворбардорӣ карда шавад. пас Санҷар Медиа дар хизмат шумо мекунед. роҳат. телефон барои тамос 98 867 94 94 98 858 39 39. тӯю маъракаи шумо бо студия Санҷар Медиа боз ҳам зеботар мегузарад. гӯшти қимма нархнома 40 сомон. چنی شده سکا؟ هفتاد گوشت 70 سومون. این لخمش چند بوده سکا نبینید می؟ گوشت 70 سومون، لخمشش چی نمیدونست که چند پون. این بود нархнома. این بود کمتر معلومات درباره گوشت دوستان عزیز. و همه شمایان یک جهان تشکر زیاد وقتی خود رو دریغ نداشته در آمده تماشا کردید.